Газети Азия Плюс, Аргументи Факт, Ойла, Реклама. برای چی ما از همه گازیت‌ها دا توجه دارم؟ چی داره این گازیت‌ها؟ Газету хабарҳои нав дорад. Ай ҳама хабарҳои ҳамин дунё ба хабар мешаванд. калонсола газетаҳои сиёсӣ ба рӯй овардагӣ ҷавонон хай барои ҳамин сканвордош бисёргӣ мегиранд. Фараж мехаранд, Самак, ба Азия Плюс, СССР. Ино ҳам ба политика, ҳамиҳои бисёр мехаранд. пештар нигоҳ буд, миллат буд. ҳозир чоп намекунанд, ҳамаё мепурсанд. ҳозир Фараж, СССР, Азия Плюс, Самак. бисёри газетаҳое ҳаст ки ман номбар намекунам, ман ве росташ аз фурӯхтан шарм медорам. ва ё лафзҳои кӯчагӣ бисёртар унҷо ҷойгир шудагӣ бисёртар чизое ки ман мисол ози гуфта наметавонам. яке бигзор худошон фаҳманам. таҷовуз боша я ягон чизе ки мисол ба шаъни инсонӣ рост намеёбад, ҳамин ба бисёртар харидор дорам ки ваям асосан калонсоло нестанд, ҷавоно ҳастанд. Фақат хонашинои зиёӣ ё ягонтиш намеояд пеши ман. Фақат ҳамин хонашинои кампирои пиран ҳамиёра мехонанд. Ҷавоно абсолютно намеянд. бисёр маълимоту дар одамои калон хай ушоям мехаранду дар бисёртар калонсолон мебинанд, мепурсанд баъзе газетаҳоро. جوانان زنها بانوان ҷавонон хай дилкушо муҳаббат оила мепурсанд. Шикояти мардум ҳам қай ки ҳамин газето камакак шидай, барақош кам шидай, бояд ҳаминро барзиёд кунем. باز چی باز محتواش درونش در موضوع хай мавзӯи ҷолиб боша ки диққатҷалбкунанда боша. хоҳонам ки газетаҳо бисёртар вай бошад, тарбиявӣ бошад. баромадои ҷаноби олӣ бошанд, рустами эмомалӣ баромадошон бошад. روزنامه سرفروشترین از نگاه شما аз нигоҳи ман ҳамчун Азия Плюс, Фараж, Самак.